чокадихм чагл ман номи навд ёфтам авизия чихелай дама ягон дигаргунӣ надидестӣ дидестам имрӯз чота шикуфтай мефурам буқасмуд ухиқшу нигоҳ кӣ охай мавиза ки майна нигоҳ дорам базара нети красивая қурбон охи ҳа мӯи сарам дина шоколадни буди рӯз каштановияй ма охи якҷо мефаҳам каштанашчай маштанашчай дина чихеле будам халеулам медони чӣ чӣ мара вообще аҳамият намедиҳӣ бию акӣ сар накӣ бароям қа гиря мекунӣ гиря макун азизакам гиря макун азизакам қурбон ҳа чӣ ба ман фақат туро аҳамият медиҳим ту мана не хай чира аҳамият додай ту ришота гирифтай оҳ акӣ руд лахчабод худат медонӣ ки риш мумкин нестай канеша ба ҳар рӯз ман мегирим ришома ёфти акӣ барои чӣ претензия кунӣ некида мучахар сучка